терминали нав дар як сол қариб 3 миллион мусофирро ҳами гапҳои нолозим нависондаи мара гӯш кидаис ҳамун нарушенӣ доштан ё ягон проблема доштан ва он муҳлат ҳозир ба охир расида. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Чӣ хеле ки аз номи видео дидем маълум аст. Яъне аэропорт маҳкам мешавад ё ин ки не. Бо диққат гӯш кунед. Бародарое ки мехоҳед донистан шумо аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебурад нависонен, проверка запрет мекунанд. Яъне ки дар ин масъала чӣ гуфтанд? Дар ҷои терминали кӯҳнаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе терминали нав бунёд карда мешавад. Барои корҳои таъмирсозӣ ва азнавсозӣ фурудгоҳ васта намешавад. Ба гуфтаи мақомот дар як сол имкони хидматрасонӣ ба қариб 3 миллион мусофирро хоҳад дошт. Дар ин бора Зайнулло Шарифзода раиси ин фурудгоҳ хабар додааст. Ба гуфтаи раиси фурудгоҳ лоиҳакашӣ ба анҷом расида сохтмони терминали нав ки ҳоло барои парвозҳои маҳаллӣ истифода мешавад рӯзҳои наздик оғоз меёбад. Терминал дар муҳлати 2 сол сохта ва ба истифода мешавад ва ин терминале ки ҳозир ҳаст аз байн бурда мешавад. Ба наздикии сохтмони терминали навро оғоз мекунанд. Он дар ҷои терминали кӯҳнаи парвозҳои маҳаллӣ бунёд мешавад. ҳоло корҳои лоиҳакаширо ба анҷом расонида ва инчунин гуфта мешавад ки дар ояндаҳои наздик дар фурудгоҳҳои Кӯлобу Бохтар низ ба ҷалби сармоя терминалҳои наву замонавии мусофиркашӣ ба роҳ монда мешавад. Ин баъд як информатсияи нав дар бораи азнавсозии терминал дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе, яъне ки фурудгоҳ баста намешавад, кору фаъолияти худшона идома додан мегирад. Комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. Кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон бигзарад, шофёрҳои бо таҷриба, ана ҳамин номерое ки мебурояд дар WhatsApp шумо занг бизанед ё ки бинависонед, қатишон суҳбат кунед. Нархи ин ширкат бениҳоят арзон аст. Ба ҳамин хотир мошиношон доим прай успед кунед, ҷо бурон кунед ки ҳаррӯза рейсошонда ҷо кам доранд. Як нафар нависонда: ассалому алайкум ака. Нашоти ҳуҷҷатое ки дар Тоҷикистон зода мекунам. Русия равӣ ягон проблема намекунам. Патент доштам, ҳозир зода кардам ака. Ҳамин чӣ мешуда бошад? Барои зода кардан ягон мушкилӣ намешавад. Ин чиз иҷозат ҳаст. Солиҳов нависонда: акай Сорбон, чорни списка авф мешавад. Нафаре ки дар рӯйхати сиёҳ ҳастанд, не дар ин масъала ҳозирашда информатсия нест. Ҷалолов нависонда: ассалому алайкум ака. Мара дар Россия қапида будам. Бесари суд роим кардам. Дар ҳама ҳуҷҷатҳоам видварение нависондагӣ, не ки дар паспорт въезд запрещен нависондагӣ. Срок надорад. ин чӣ хел мешавад? Аммо видварение ҳамин маъноро дорад, яъне ки въезди шумо маҳкам аст ва инам муҳлатша срокша фаҳмидан танҳо ана ҳамон нафаре ки мисол коркуни милитсия ё дар аделай ана ҳамон метавонанд фаҳмида ба шумо гуфта ки чӣ қадара муҳлат мебошад. Ё ки мерен дар шаҳри Душанбе ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастад, ҳамунҷода муроҷиат мекунед, муҳлатша барои шумо гуфта метавонам. Саид Акбар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. Номерои шуморо айкиҷо биёбем. Як ду савол дорам срочно. Саволта дар ҳамин комментария нависон, насиб дофи дигар ҷавоб мегардонем. Маҳмудов нависонда: салому алайкум ака. Як писар хизмат мерад? Не. Нафарҳое ки як фарзанд ҳастен, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. Бахха нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳамин саволи манда ҷавоб медодем. Агар Россия рафтӣ патент кардӣ, официально ё ки неофициально кор кардӣ, уведомление дар кор бошад. Вақте ки патент мегиред шумо, бале, ура уведомлит кардан ҳатмӣ мебошад. Як нафар нависонда: ту агар сум ба даст наёрӣ, айпишти видеоҳо агар не, чӣ хел бе ҳичи хабарҳои нава типа ёрдами дурӯғи кадести муҳоҷирота. Ту ҳо агар ай Русия иҷа сумам кор накунӣ. ҳамин гапҳои нолозим нависондаи мара гӯш кидаис, ҳамин таври беақлои тупой мара гӯш кунед бо диққат. Ман аз суми ютуб мақсад видеоҳое ки шумо тамошо мекунед барномаҳои мора пул кор намекунам. Мисол дар як моҳ 1000 сумай, 500 сумай, 2000 сумай ман умуман кор намекунам. Ба хотире ки монетизатсия мурдагия ин чиза худтон медонед. Мада ин чиз дар кор нест ва шукри худованд ки ман муҳтоҷи пули ягон тайтирам нестам. Ман коробор дорам, ҳазорон бор шукр ба додаи худованд
ва ман вақти холигӣ меёбам камтару видео мекунам ки то баъзе мардуме ки моро тамошо мекунад як чизи манфиатовар ба худшон гирад. Саид Шарифзода нависонда: салому алайкум брат, ҳичи депортора мекушоям? Нест ягон гапи хабар? Не, мутаассифона ягон гапи хабар нест дар ин масъала. Иброҳим нависонда: салом акаи Солимон, пешакӣ раҳмат. Дар рестр ғалтидам, чӣ хел ҳал кунам? Рестр муҳлат додагӣ буд ки проблемаҳоро ҳал кунем, яъне ки чорми списка баъдан нест мешавад дар ҳолати ҳамун нарушение доштан ё ягон проблема доштан, ва он муҳлат ҳозир ба охир расидагӣ, мутаассифона ҳозира шуда ягон роҳ надорад. Раҷаб нависонда: ака салому алайкум, ҳар рӯз информатсияи нав мебурӣ, дар шумо якҷо информатсияи нав меояд. Камкам бихонед, ҳар ҷора ба ин рӯзо 50 та 100 та информатсия мебурад. яъне дар дунёи қадар давлате ки ҳаста мисоли гап мегирем, дар ҳар як давлат агар 20таи навигарӣ шавад, ҳисоб кунед ки дар як рӯз 1000 дона информатсия мешавад. Калара хушук корфармони баъзе. Як нафар нависонда: салому алайкум бародар, ман Москва Тоҷикистон омадам, мигратсионая напарсидам, надодамшон. ҳамин ягон зарар дора ё не? Раҳмат пешакӣ. Не, напарсида бошанд хушон ягон зарар надора, ягон мушкилӣ нест саҳи масъала. Як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум брат, аз Алтая корона қарз гирифтам, неки супоридам шуд. Дар аэропорт омадедва, ба Душанбе рафта ниём, ягон проблема намешавад? Пешакӣ раҳмат брат, ба пеш. Не, шумо вақти пула пардохт кардаги ҳастен, мушкилӣ намешавад. Дар ҳолати пардохт накардан, вақти дар суд дода бошанд шуморо, баъд дар ин ҳолат метавонанд ки шуморо проблема сарзават кунанд. Як нафари дигар нависонда: салому алайкум, ҳамин патент аннулировать шавад. Причина трудовой договор. Чанд қапас патенти навда споридан мумкин аст. Аз ҳамун рӯзе ки аннулировать шудагӣ, 1 сол муҳлат ҳисоб кунем, баъд метавонем бисполем. Умаров нависонда: салом бародар, паспорти нав кунӣ равӣ, намегардонам. Мегӯям бисёриҳоро айрӯи ҳамин гардондесиянд. Шумо паспорти нав ки карден, мисол ному фамилияи пештаратон мақсади гап ном иваз кардагирам набошед, агар ҳамин паспорти пештаратон ягон проблема кардагӣ набошад дар Россия ва шумо дар аэропорт фаҳмонда бутонед ки ба чӣ сабаб паспорт алиш карден, ба сабаби мисол муҳлаташ ба охир расидан ё ки ягон кори дигар, ҳамин чиза дуруст фаҳмонда бутонед, намегардонанд. Гардондан барои иваз кардани паспорт сабабаш ҳамин ки баъзе нафарон ному фамилияшон алиш мекунанд ва мехоҳанд вориди Россия шаванд, нафарое ки запрет доранд. Амир Шоев нависонда: рекламаи ту зарур нест, ҳамара дандонаш дард намекунад. ҳамон касе ки дард мекунад дар кора ҳамон худаш меёбад. Ту лағлақи зиёдӣ накунад. Бобо нависонда: салом акаҷон, занҳо барои кор раванд, сертификат дар кора. Сертификати чиро дар назар доред? яъне вақте гирифтани патент сертификати донистани забони русиро дар назар дошта бошем, бале ин ҳам ба занҳо лозим аст, ҳам ба мардҳо лозим аст. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.